Атлоев ба вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат мекунам нисбати Иззат Амон чораҳои қонунӣ андешанд. Барои он ки ба мон залал расонд, додари ман Назрию Зубайдулло дар шаҳри Москва авария кард, дар райони Далкакун бистарӣ гардид. Иззат Амон ба назди ман омад, хича чун ғамхору меҳрубон муаррифӣ кард. омад 100,000 мара гирифт барои операсиони додарам. ғайб зад, дига Иззат Амонро надидам. Салом алейкум. Ман апай Зубайдулло дар ҳамин интернет азам биромадай дар ҳаққи ҳамин Иззат Амон дуруға тӯҳмат кардесай ки 200,000 ай ман гирифтагиай. Ҳамин инсон дуруғ мегӯяд, тӯҳматш кардесай. И вақти и кӯдака ки мебарем дирни банеса даварид мекуна, и кӯдака меган ки мемира. И кӯдак мемира меган 20% мегирем ба банесара мебаремш. хая посольство занг мезанам 15 бор ҳамин посольство телефон ма намебардора, қатъин гап намезана. Иззат Амон занг мезане, мехеза миёя, ҳамин кӯдака даводав мекуна, ёрдам мекуна. хай оператсияша мекунем. вақти оператсияша мекунем меган ки 800,000. ака Иззат Амон мегарда мега ки биё ҳамин кӯдака меброрем, ҳамин манам зурум намераса, шумо мебарем, ман худам духтур меовам, духтури тоҷик, ҳамин кӯдака личени мекунам. мегира мара ёрдам мекунам, ман русира намедонам, мара ёрдам мекунам, ҳамин кӯдака личени мекунем, роӣ мекунем. вақте ки мо ҳамира дар ҳамиҷа будем, ҳамин акай азам вуҷуд надошт, ҳамин 200,000 дар гиҷо мо ҳамин Иззат Амон ай мо гирифтагиай, набарод мо дар ёрдам кардагиай. вақте ки ҳамин додари ман ҳамин воқеа шид, ҳамин азам набуд, дар Москва вуҷуд надошт. чӣ ба ки дар ҳаққи Иззат Амон тӯҳмат мекуна ки 200,000 гирифтагиай, дар гиҷо 200,000 гирифтагиай, набарод ёрдам кардагиай, дар ҳаққш тӯҳмат мекунанд. аму инсон амуқа ёрдам кард, амуқа хубиё кард, кур мекуна хубиёи ам инсон амура. нахоҳед тӯҳмат кунӣ, додарта соқ саломат гирифт, билетш гирифт, роиш кард, ба пули амура бо чӣ ба ки тӯҳматш мекунад. худш дар Тоҷикистон азоба ма бикашимо, ӯ тӯҳмат куна дар ҳаққи ӯ. чекош ҳастай 50 та партуфтагиай, 10 та партуфтагиай, 40 та партуфтагиай, бо 50 та партуфтагиай, ҳамашам ё чекош ҳастай. чӣ ба дар ҳаққи ҳамин тӯҳмат мекунанд. ман апай ҳамиам дар бораи ҳамин ҳечи шикоят надорам, барое ки ёрдамш расидаем, дар ҳамин Москва будам, беғарзай ҳамин мана ҳечка ёрдам накард, раву рура ҳечка мара ёд надод. ман нисбати ҳамин ака Иззати Амон ягон шикоят надорам. ҳамира ки тӯҳмат мекунанд ки ман пулш додам, пул нагирифтай, вай мора ёрдам кардагиай, ман шикоят надорам. ҳамин барое ки хубӣ кардагиай мада, ман шикоят надорам. мо ду зани танҳо будем, мо худмон русира намедонистем, мо ягон каси ёрдамчӣ надоштем. ба ғарзаи акаи Иззати Амон мора ягон каси ёрдам накард. мора ҳама вақт дар бармон буд, мора ра нишон дод, гуфт гиҷо бирен, чӣ хеле кунен, чӣ ко кунен. вақте ки мо ира бировардем, и варам буд, ира диданаш мо тоқат надоштем, фарзанди падармон буд. вақте ки мо ба кала нагирифтем, акаи Иззати Амон ба кала гирифт ки ман хонаи худам да мебарам тавобат мекунам. ина и гапҳо будак, и хеле гапҳо нисбати да нестае ки моро акаи Иззат нигоҳ карди нестае. 200,000 ҳама и гапҳо дар ҳаққиш тӯҳматаниё, и гапҳо нестанд, и хеле гап нестае. мора ёрдам кардагиай, ранги падари худвор дар болои мо истодагиай, дар бари мо истодагиай, мора ра нишон додагиай, бировардагӣ овардагиай. ҳар рӯз агар наёмада натонистаем, мора занг задай айҳавол мо хабардор шудагиай. дар ҳаққи мардак ман меган ки тӯҳмат мекунанд ки кад бута ки ҳамин азам тӯҳмат мекунад ки 270,000 шӯъаи ҳамин диловар гирифтай, Иззат Амон хурдай надодай. дар ҳаққи мардаки ман тӯҳмат мекунанд, ҳамин гап нестай. ҳамин мардаки ман ҳам хеле инсон нест, нагирифтай, ягон тим пули ягон каса нахӯрдай, ҷош омадай ёрдам кардагиай, пули ягон инсонам намехӯрай, и хеле инсонам нестай.